бошандагони ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Тимур-Малек ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳи идона ва ташкили барномаи мукаммали фарҳангӣ истиқбол намуданд. Тадбири мазкур дар маркази ҷамоат баргузор шуда, дар он теъдоди зиёди сокинон, ихлосмандону ҳаводорони мусиқии суннатии тоҷик ба ҳам омаданд. Гуфтан ба маврид аст, ки ҷашни Наврӯз яке аз идҳои қадимаи миллати тоҷик аст, ки бо ташаббус ва иқдомҳои фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳонӣ гашт ва дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад, ки ин албатта барои миллати тоҷик нояи ифтихор ва сарфарозӣ аст. Дар ин рӯз пиру барно либоси идона ба бар карда аз шукӯҳи Наврӯзи байналмилалӣ бо чеҳраи болида ва табъи хуш истиқбол гирифтанд. Шурӯъ аз шеъру таронахонии наврасону хонандагони муассисаҳои таълимии ҷамоат то сурудхонии овозхонҳои маъруфи кишвар дар ин ҷашнгоҳ тараннумгари Баҳору Наврӯзи Хуҷастапай буду далолат аз фарҳанги волои миллати тоҷик мекард. Ҳар таронае ки иҷро мегардид тоза эҷод буданду бо сабку услуби тоҷикона садо медод. Рақси мавзуну баҳоронаи ансамблҳои рақсии кишвар ба чорабинӣ ҷилои тоза зам намуд. Хушҳолии бошандагони ин гӯшаи диёрро дар ин рӯз ҳадду канор набуд ва тадбире ки бо ташаббуси соҳибкорону шахсони саховатпеша рӯй даст гирифта шуд, дар хотираи ҳар бошандаи деҳоти Кангурт нақш хоҳад баст. Қобил ба зикр аст, ки ҳар ҷашну маросимҳои миллию давлатӣ дар ин минтақа бо шукӯҳу ҷалоли хоса таҷлил мегардад ва Наврӯзи имсола низ чун солҳои қаблӣ бо махсусиятҳову оинҳои некаш таҷлил гардид. ин тадбири фарҳангӣ ба хотири болидарӯии сокинон роҳандозӣ шуду мусобиқоти кушоди варзишӣ, ки дар он садҳо варзишгари касбию мухлисони гӯштини миллии тоҷикӣ иштирок доштанд, қисмати дигари тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба иди Наврӯзи ҷаҳонӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурт буд. Яке аз хусусиятҳои ҷашни Наврӯз ин ташкил ва баргузории мусобиқоти варзишӣ, хусусан гӯштингирӣ аст, ки ин анъана дар ҷамоати Кангурт ташкил карда шуд. Мусобиқаи гӯштингирӣ бо ташаббуси корхонаи дузандагии Меҳри Модари ҷамоати деҳоти Кангурт роҳандозӣ шуда, садҳо нафар варзишгарони ҳирфавӣ аз манотиқи кишвар ба ҳам овард. Мусобиқа тибқи оинномаи гӯштингирӣ баргузор шуда, беҳтарин доварону таҷрибадорони соҳа рафти онро назорат ва шаффофияти онро таъмин мекарданд. ғолибону ҷоизадорон бо беҳтарин тӯҳфаҳои пулию молӣ қадрдонӣ гардида, ташкил ва баргузории ин гуна тадбирҳои оммавии варзиширо ҷиҳати рушди соҳаи варзиш, хусусан гӯштини миллии гӯштингирӣ нег маънидод карданд. Ба иддаои масъулин, бо беҳтар гардидани шароити машқу тамрин дар толорҳои варзишӣ, шумораи ихлосмандони варзиш аз ҳисоби ҷавонону наврасон сол то сол афзун гардида, дар ин самт дастовардҳо низ назаррасанд. Ҳамин буд, ки дар мусобиқаи имрӯза варзишгарон аз минтақаҳои дурдасти кишвар иштирок карда, бори дигар муаррифгари варзиши тоҷик, хусусан гӯштини миллии тоҷикӣ гардиданд. Қобил ба зикр аст, ки чорабинии варзишӣ дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашни Наврӯзӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурт баргузор шуда, ин иқдом минбаъд низ роҳандозӣ хоҳад шуд.